салом дӯстон, дар рӯзҳои истироҳатӣ бозиҳои даври навбатӣ дар топ-5 чемпионати футболи аврупоӣ баргузор гардид. Мо пештар обзор мекардем, лекин боварӣ дорам ки аллакай аз интернет натиҷаҳоро медонед. Ҳоло ба як ҳолат таваҷҷӯҳ карданӣ ҳастам, ки рабт дорад ба кори доварӣ. Гап сари он аст, ки Арсеналро ғорат карданд. Кумитаи доварони Англия расман эътироф намуд, ки дар бозии Арсенал ва Брентфорд аз хонаи ВАР хатти офсайдро дуруст кашида натавонистанд. Ин маънои онро дорад, ки дастаи Арсеналро аз ду имтиёз маҳрум карданд. Агар ҳамин ду хол барои чемпионӣ камӣ кунад, ки онро ба гардан мегирад. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ва видеои моро то охир тамошо кунед, ки гапи асосӣ дар поёни кор аст. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Якx мебошад. Дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Юрген Клоп сари масъалаи натиҷаҳои заифи дастаи Ливерпул ибрози андеша намуд. Ман аз ҳолати кунуние ки даста дар он қарор дорад розӣ нестам, аммо фаромӯш набояд кард, ки чунин ҳолатҳо ва вокуниши муносибати хуб бо онҳо метавонанд ояндаи дастаро дурахшон кунанд. Ман ҳамаи масъулиятҳоро ба гардан мегирам. Агар танқид карданӣ бошед, манро пеш аз ҳама танқид намоед, дигаронро ором гузоред. Ишора намуд Клоп. Мутахассиси олмонӣ дар ҳолати ногувор мондааст. Даста дар равзанаи трансфери фаъол набуд, аммо гапу чап аст, ки тобистон роҳбарияти Ливерпул барои беҳ кардани вазъияти даста ба Клоп маблағи калон ҷудо мекунанд ва ӯ метавонад бозингарони мехостаи дилашро ба ҳайат ҷалб кунад. Ва аммо гапи матраҳ он аст, ки то он вақт Клоп дар курсии худ дар Ливерпул мемонад ва ё ки не. Ӯро албатта пеш намекунанд, чун аллакай роҳбарияти Мерсайдиё ишора кард, ки дар ҷустуҷӯи сармураббии нав нестанд. Инҷо гап дар чизи дигар аст. Мишмишҳои ҷиддие ба гӯш мерасанд, ки Реал Мадрид мехоҳад Клопро ба ҷои Анчелоти даъват намояд. Ҳатто гуфта мешавад, ки мутахассиси олмонӣ аз роҳбарияти мадридиё хоҳиш намудааст, ки Беллингемро ҳатман бихаранд ва кӯшиши овардани Мбапперо ҳам кунанд. Реал Мадрид аллакай медонад, ки дар равзанаи трансферии тобистона аввалтар аз ҳама кадом мавқеъро қавӣ хоҳад кард. Гап дар мавриди хатти нимҳимоя меравад. Дар қисмати марказии майдон мадридиё мехоҳанд акнун ҷавононро бинанд. Каземиро рафт, Модрич ва Крос ғуруби корномаашон наздик шудааст. Аз ин рӯ хатти нимҳимоя ба ҷавоншавӣ ниёз дорад. Аллакай Тучуамени, Камавинга ба фалсафаи Реал ворид шудаанд. Валверде дар хунҳои худ Реал Мадридро дорад. Аммо новобаста аз ин роҳбарияти Реал бо маслиҳати Анчелоти мехоҳанд нимҳиматгари топро ҷалб кунанд. Диққати аз ҳама зиёд айни замон ба Ҷуд Беллингем равона аст. Бозингари мазкур дар шортлисти Реал дар зинаи якум қарор дорад. Ба Беллингем дастҳои англисиам таваҷҷӯҳ доранд, аммо гап аст, ки худи ӯро дилаш ба Реал Мадрид мекашад. Ҷуд аллакай ба дастҳои англисӣ ҷавоби рад додааст. То кадом андоза ин хабар дуруст аст, айни замон гуфтан хеле душвор мебошад. Дар баробари Беллингем Реал Мадрид ҳамчунин вариантҳои дигарро ҳам ҷустуҷӯ дорад. Энцо Фернандесро онҳо аллакай аз даст доданд. Гуфта мешавад, ки Реал метавонад як маротибаи дигар Ковачичро ба сафи худ баргардонад. Ӯ ҳам дар рӯйхати Перес қарор дорад. Ҳамчунин дар ин рӯйхат мавқеъ барои нимҳиматгари Боруссия Дормунд Юлиан Брандт ҳам ҷо пайдо шудааст. Ин футболбоз ҳам имконият дорад, ки бозингари мадридиё шавад. Равзанаи тобистонаи трансферӣ барои Реал хеле ҷолиб сипарӣ хоҳад шуд. Обамянг аз чанд пешниҳоди дастаҳои MLS даст кашидааст. Дар ин бора аллакай маълумоти тақрибан расмӣ пайдо шуд. ҳамлагари габонӣ баъд аз ҳамаи харидҳои Челси ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст. Шояд бисёриҳо фаромӯш карданд, ки чунин бозингар дар Лондон вуҷуд дорад. Бозингари хатти ҳамла ҳатто кам-кам кал ҳам шудааст. Дар курсиҳои эҳтиётӣ нишастан кори осон нест. Ҳамлагар ба хулосае омадааст, ки дар байни миллион бозингаре ки Челси харидорӣ кард, имконияти худро ҷӯяд. Ӯ медонад, ки то ҳол дар футболи Аврупо гапи мегуфтанӣ дорад ва метавонад коре кунад, ки боз ҳамагон дар бораи ӯ сухан кунанд. ва аммо бисёриҳо Обамянгро аллакай аз бозӣ берун карда мегӯянд барои ӯ дигар дар футболи Аврупо хӯрок нест. Ӯ бояд ба клубҳои MLS мерафт. То равзанаи тобистона ҳамлагари габонӣ мехоҳад ба Поттер ва роҳбарияти Челси собит кунад, ки ин футболбоз то ҳанӯз метавонад дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. Обамянг ҳам талисми рақами 9 Челсиро шикаста натавонист. Ба пиндошти бисёриҳо футболбози хатти ҳамла ба формаи қаблияш баргашта наметавонад. Аз ин рӯ бояд борашро ҷамъ карда ба ягон Арабистон барои пулкоркунӣ равад.
рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш кардан пули хуб ба даст овардан. Ба наздикии Лигаи Чемпионҳо оғоз мешавам ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд, ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Муҳаммад Салоҳ тобистони соли ҷорӣ метавонад аз дастаи Ливерпул равад. Дар сатҳи рӯбарати дастаи Мерсайдӣ аз бозӣ ва натиҷаҳои футболбози мисрӣ розӣ нестанд. Ҳам аз рӯбарати Ливерпул норозӣ асту онҳо аз Салоҳ. Гуфта мешавад ки гӯё баъд аз имзои шартномаи нав Салоҳ бозиаш начаспида истодааст. Футболбози хатти ҳамла воқеан ҳам баъд аз қарордоди нав заиф шудааст. Ин ҳам дар ҳолест ки тибқи шартномаи нав Муҳаммад Салоҳ яке аз маошҳои баландтаринро дар Ливерпул мегирад. Шояд пули калон ӯро миёндард кардааст, аммо ҳамаи гуноҳҳоро оварда ба сари ҷинҷалаи Салоҳ ҳам бор кардан аз рӯи инсоф нест. футболбози мисрӣ дар бозиҳои дастааш кӯшиши зиёд карда истодааст, то ҳам барои худу ҳам барои Ливерпул натиҷа оварад. Салоҳ ҳеҷ гоҳ бозингари танбал набуд. ӯро аз зумраи футболбозони ба истилоҳ халтурши гуфтан забон паҳлӯ намегардад. натиҷаҳои пасти ӯро дар омилҳои дигар ҳам метавон дид. Ливерпул дар маҷмӯъ заиф аст. ҳамчунин баъд аз омадани Нунес нақши Салоҳ ҳам иваз шуд. ӯ акнун дуртар аз ҷаримагоҳи рақиб бозӣ карда истодааст. ҳар қадар аз дарвозаи рақиб дур бошӣ, ҳамон қадар имконияти голзанӣ камтар мешавад. ҳама имкониятҳои Нунесро агар Салоҳ медошт, шояд 80% онҳоро бо гол анҷом медод. Ба ҳар набошад, Салоҳ бозингари хуб аст ва ӯ бекор намемонад. дар байни талабгорони асосии ӯ клубҳои беҳтарини Аврупо истодаанд. гап дар бораи Реал Мадрид, ПСЖ ва Бавария меравад. Барселона ҳам дар лавҳакҳои бозор қарор дорад. Месси эҳсонкориро идома медиҳад. ин навбат дар инстаграми худ омогари аргентинӣ дар мавриди офатҳои табиӣ Сурия ва Туркия боз ибрози андеша кард. қаблан ӯ аз фонди худ беш аз $3 миллион барои рафъ кардани зарарҳои заминларза дар Туркия ва Сурия ҷудо кард. дар инстаграми худ Месси чунин навишт: рӯзҳои мушкилтарин барои ҳазорон мардуми Туркия ва Сурия. ман дар дили худ бо шумо ҳастам. юнисеф аз рӯзи аввал то ҳоло бо мардум аст ва тамоми кӯшишро барои кӯмаки башардӯстона анҷом медиҳад. бояд донист ки Месси кӯмакҳои зиёде мекунад, аммо қисми зиёдашон паси парда мемонад. барои мисол, Лео соли 2017 дар Сурия аз фонди худ барои кушодани мактаб маблағ ҷудо кард. дар бораи ин албатта хабар пайдо шуда буд, аммо он зуд фаромӯш гардид. аммо хабари дурӯғе ки гӯё Месси миллионҳо доллар барои Изроил ҷудо мекунад то тифлони Сурия кушта шавад, аз хотира дур намешавад. Лео воқеан ҳам миллионҳо ҷудо кард, аммо ҳам барои кӯдакони Сурия ва ҳам Исроил. кӯдак дар Исроил ҳам кӯдак асту дар Сурия ҳам кӯдаки бегуноҳ. шояд шуморо номи юнисеф дар ин пости Месси ҳайрон кард. шумо ба суоле дода мешавед ки чаро Месси ин ниҳодро реклама мекунад. якумаш он ки рекламаи кори хайр роиҷ аст. дуввумаш он ки Месси чандин солҳо сафири корҳои нек дар юнисеф мебошад. қариб ҳамаи ташаббусҳои юнисефро футболбози аргентинӣ тарафдорӣ мекунад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.